масалан яке аз ширкатҳои калонтарини фаромилӣ ҳам аз Дания ҳаст ва аз Амрико Фелсмит мо якта меморандум имзо кардем. тибқи ин меморандум омодагии ин ширкат барои таъмини ширкатҳои кӯҳии Тоҷикистон бо таҷҳизотое ки масалан дар дигар давлатҳо нест. маҳсулоте ки дар Тоҷикистон ашёи хомаш ҳаст бояд дар Тоҷикистон коркард шавад. дастурҳои сарвари давлат аст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо барномаҳоро мукаммал кардем. қариб тамоми ширкатҳои кӯҳии Тоҷикистон ҳозир дар муддати 2 сол бояд ки истеҳсолоти пурраи металлиро таъмин намояд. агар мо тамоми пахтаи худро тақрибан 140 000 тонн пахта нахи пахта мо истеҳсол мекунем, агар мо пурра дар ҷумҳурӣ коркард кунем, дар ин ҳолат мо метавонем ки тақрибан $2.8 миллиард маҳсулот истеҳсол кунем фақат аз як намуди маҳсулоти насоҷӣ. гузарондани AI конференсе ки мо 2025 ки дар ҷумҳурӣ гузарондем, мо ҳам рости гап ба ин дараҷа надонистем ки масалан ширкатҳои калони фаромилӣ мебиёванд ба мисли Google, вице-президенти Google инҷа иштирок дошт, ширкати Tesla, Optimus ҳам вице-президенташ омада буд. ин фақат як таҷрибаи хеле кӯчак буд. ҳозир барнома ҳаст ки ҳукумат масъалаи созмон додани ширкати давлатии миллии зеҳнисуниро ҳозир дида истода. сифати қабули қарор дар вазорат аз зинаи ҳамон худи корманди оддӣ то зинаи масалан вазир ин куллан дигар мешавад. барнома бо истифодаи технологияи иттилоотӣ буд, лекин зеҳни инсонӣ бошад умуман фактори инсониро мегирад. ман 100% мегӯям ки масалан ҳуқуқшинос дигар зарур намешавад ё масалан бисёр касбиятҳо ба мисли муҳосиб дигар зарур намешавад ё аудитор дар кор намешавад. таъсири эҳтимолии зеҳни сунӣ дар шуғл дар соҳаи саноат таъсираш чӣ гуна аст? дар ҳақиқат бисёр касбиятҳо гум мешаванд. проблемаи рушди стартапҳо зиёд аст. ин фақат як ҷалби сармоя ё венчурный капитал мегӯянд, ин нест. дигар масъалаҳом ҳастанд. мо ҳозир корбарӣ карда истодем. ман шахсан дар яке конференсияи Ӯзбекистонро онлайн дидам. онҳо гуфтанд ки таҷрибаи бузургтарин дар Осиёи Миёна дар Тоҷикистон аст дар технологияи зеҳни сунӣ. дар ин ҷо саволе ба миён меояд. то кадом андоза зимни татбиқи рушди зеҳни сунӣ аҳамияти иҷтимоии он ба назар гирифта мешавад? масалан татбиқи рушди зеҳни сунӣ дар соҳаҳое ки самаранокии иқтисодияшон камтар аст вале нафъи иҷтимоишон бештар аст. боз мо бояд таҷриба кунем ва таҷрибаи мо баъд нишон медиҳад ки дар куҷо мо дуруст ҳастем ё нодуруст. чанд сол пеш шумо иброз доштед ки ояндаи Тоҷикистон блокчейн аст, вале якбора таваҷҷӯҳи шумо тағйир ёфт, яъне ки ба самти рушди зеҳни сунӣ. тағйирёбии ин афзалиятҳо сабабаш чӣ аст? оё блокчейн дигар барои Тоҷикистон тренд нест? маъмулан худи зеҳни сунӣ ва блокчейн ино якдигарро ино ҷойпӯшӣ пурра мекунанд. алон муайян шудааст ки ҳиссаи зеҳни сунӣ дар маҷмӯи хеле ночиз аст. мутаассифона стратегияи зеҳни сунъии миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро аморати муттаҳидаи араб яке аз аморатҳои онро сохем ҳамчун як практика аз мо гирифт. вақте ки муҳтарам ҷаноболӣ дастур додан 5 соли саноати кунӯ босуратро эълон кардан, ҳеҷ кас бовар надошт ки дар муддати 5 сол иқтисоди саноати ҷумҳурӣ 2 баробар зиёд мешавад. муҳтарам Шералӣ Кабир, мо суҳбатро оғоз мекунем аз сафари қарибулвуқӯи шумо ба Вашингтон ки шумо дар гурӯҳи расмии Тоҷикистон намояндагӣ доштед. дар саммити давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико иштирок доштед. дар ин саммит асосан масъалаҳои иқтисодӣ ва ҳамкориҳои дуҷонибаи иқтисодӣ баррасӣ шуданд. хуб мегуфтед ки дар ҷараёни баргузории ин саммит оё ягон барои Тоҷикистон барои рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ ва саноатӣ аҳамияте дошт ва дар дораи он ягон созишномаҳо ба имзо расиданд ё дар назар аст ба имзо мерасад? ташаккури зиёд. умуман дар ҳақиқат имрӯза вазъияте ки ҷаҳон зери таъсири бисёр факторҳо, омилҳои гуногун ва тазодҳо ва хатарҳои геополитикӣ ҷойгузин ҳаст ва ҳозир агар ки иқтисоди миллӣ рақобатпазир бошад, ин нишонаи он аст ки вобаста ба вазъияти имрӯза иқтисод тавонистааст ки фишангҳои наве пайдо кунад ки
рушди иқтисодиро таъмин намояд ва гузарондани чунин форумҳо хусусан C5+1 ки дар Амрико шуд, инчунин пеш аз ин дар Тоҷикистон моҳи октябр бо чунин формат аз ҷониби Россия шуд, инчунин Чин чунин форматҳоро истифода мебарад. Дар назар аст ки ҷопон ҳам ба наздики формати Осиёи Миёна ва ҷопонро гузаронад. Ҳама ин ба он равона карда шудааст ки вобастагии иқтисоди ин давлатҳо ба Осиёи Миёна як воқеияти реалӣ гардидааст, чунки давлатҳои Осиёи Миёна бениҳоят қодирияти бузург доранд барои таъмини хусусан ашёи хоми нодир ба иқтисодиёти ин давлатҳо ва умуман он инқилоби панҷуми саноатие ки дар ғарб ва дар давлатҳои пешрафта оғоз гардидааст, тақозо мекунад ки занҷираҳои нави таъмини ашёи хом ва хусусан ашёи хоми критикӣ ва ашёи хоми нодирзаминӣ барои онҳо як воқеияти хеле аслӣ гардидааст ва мо ҳозир метавонем ки инро истифода барем ба як зинаи нав барои ҷустуҷӯи маблағҳо ва ҷустуҷӯи бозори нав ворид шавем. дар Амрико хеле сатҳи олӣ гузашт. Дар ҳақиқат сарвари давлат он дар ҷаласаи умумӣ ишрок карданд, қодирияти ҷумҳуриро онҳо муаррифӣ карданд ва мо албатта муваззаф гардидем ки бо ширкатҳои бузурги амрикоӣ низ гуфтугузор кунем. Як зинаи нав барои ҷустуҷӯи ҳамкорӣ дар он ҷо оғоз гардид. Ман боварӣ дорам ки Осиёи Миёна агар мо барномаҳое ки хусусан аз ҷониби сарвари давлат пешниҳод гардид барои муайян кардани муносибатҳои нави саноатӣ дар Осиёи Миёна ва созмон додани як фишангҳои нав ва коллаборатсияҳои нав байни корхонаҳои саноатии Осиёи Миёна мо метавонем дар якҷоягӣ ба як нафъи хеле бузург соҳиб гардем. яъне ки дар ҷараёни ин саммит аслан таваҷҷӯҳ барои густариши ҳамкорӣ дар самти коркарди ашёи хом ба амал омад. ҳам ин масъалаҳо буд, ҳам масалан яке аз ширкатҳои калонтарини фаромилӣ ҳам аз Дания ҳаст ва аз Амрико, FLSmidth, мо якта меморандум имзо кардем. тибқи ин меморандум омодагии ин ширкат барои таъмини ширкатҳои кӯҳии Тоҷикистон бо таҷҳизотое ки масалан дар дигар давлатҳо нест, онҳо иброз намуданд ва мо бо онҳо гуфтугӯ дорем ки ҳатто истеҳсоли баъзе намуди ин таҷҳизотҳоро дар Тоҷикистон ҳам онҳо баррасӣ намоянд. хушбахтона ин масъала як хеле позитив ҳаст ва мо бо онҳо гуфтугузор дорем. умуман дар самти коркарди ашёи хом кадом барномаҳои мушаххас айни ҳол роҳандозӣ мегаранд аз ҷониби вазорати шумо? коркарди ашёи хом мо умуман тарихан дар давоми солҳои соҳиби истиқлолимон фақат фурӯши консентратҳо аввал оғоз карда буданд. ин як чизи табиӣ аст, лекин дастурҳои сарвари давлат буданд ки мо кӯшиш кунем ки маҳсулоти боарзиши иловашуда истеҳсол намоем. масалан барои як мисоли оддӣ барои шумо мо метавонам овардан ки масалан консентрат истеҳсол мегардад, ворид мешавад ба истеҳсолоти масалан ягон ҷумҳурии ҳамсояи мо ва аслан гирем онҳо нафъи зиёдтар мегиранд назар ба оне ки моли мост. яъне барномаи махсус пешниҳод гардид ва ҳам фишангҳои гумрукӣ ва андозӣ ҳам дар ин ҷо истифода бурда шуданд. масалан ҳозир барои содироти консентрат то 8% андози содиротӣ ворид гардид. бо давлатҳое ки мо созишномаи FTA мегӯянд, созишномаи савдои озод надорем, бо 10% дигар. яъне ин фишангҳо ба он равона карда шуданд ки маҳсулоте ки дар Тоҷикистон ашёи хомаш ҳаст бояд дар Тоҷикистон коркард шавад ва ин зина ба охир нарасидааст. яъне занҷираи он баъд вақте ки мо муаззаф гардидем ки металлашро истеҳсол кунем, яъне консентрати хока аст, металл мешавад ва бо коркарди металлро агар таъмин кунем, ин ҳам аслан асоси нафъи бозорӣ аз ин пайдо мешавад. барои ҳамин дастурҳои сарвари давлат аст, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо барномаҳоро мукаммал кардем. қариб тамоми ширкатҳои кӯҳии Тоҷикистон ҳозир дар муддати 2 сол бояд ки истеҳсолоти пурраи металлиро таъмин намоянд. яъне мо будем ҳамчун давлате ки ширкатҳош ашёи хом фурӯш мекарданд. имрӯз мо мубаддал кардем ба давлатҳое ки металл истеҳсол мекунем. зинаи сеюмаш ин коркарди металл ва бо истифодаи технологияҳои навин ва ин метавонад ки куллан фоиданокии ин бозорро ба мо
дарашро кушояд. Ва ман боварӣ дорам ки мо ба ин муваззаф мегардем. айни ҳол корхонаое ки ашёи хомро коркард мекунанд дар дохил шуморашон чӣ қадар бошад? умуман 12 корхонаи бузурги саноатӣ ҳаст ки оно таъсиррасон ҳастанд ҳам ба таъминотнокии бюджет. ино ширкатҳо ҳастанд, ширкатҳои кӯҳӣ мебошанд. инчунин ширкатҳое ҳастанд ки масалан дар соҳаи коркарди пахта, ширкати ҷунтаи дағара хеле ширкати бузург аст ва занҷираи пурра истеҳсоли туро дорад. яъне фақат пахта истеҳсол намекунад, бояд пахта истеҳсол мекунад, ришта, истеҳсолоти материал ва истеҳсолоти масалан маҳсулоти дузандагӣ. барои ин агар оиди соҳаи текстил гап занем, масалан мо соли гузашта, соли 2024 тақрибан $300 миллион содироти маҳсулоти дузандагӣ доштем. яъне ҳам фурӯши нахи пахта, ҳам фурӯши материал ва ҳам фурӯши маҳсулоти тайёр. ҳама ин қодирияти умумии ҷумҳурӣ $300 миллион буд. табқи нишондодҳое ки мо дорем, ҳисоботе ки ҳаст. агар мо тамоми пахтаи худро тақрибан 140 000 тонн пахта, нахи пахта мо истеҳсол мекунем, агар мо пурра дар ҷумҳурӣ коркард кунем, яъне ҳаст ин таҷриба аст ки ҷунтаи дағара, ширкатҳои ҷавонӣ дар вилояти Суғбу, якчанд ширкати дигар ҳозир дар ҳолати омодашавӣ барои фаъолият ҳастанд. дар ин ҳолат мо метавонем ки тақрибан $2.8 миллиард маҳсулот истеҳсол кунем фақат аз як намуди маҳсулоти насоҷӣ. яъне бинед ки 300 миллион гуҷо ва 2.8 миллиард. яъне ин сиёсате ки ҳукумати ҷумҳурӣ ҳозир пеш бурда истодааст барои коркарди пурраи ашёи хом дар ҷумҳурӣ, ин дар ҳақиқат ин воқеият ҳаст, ин гап нест, ин реалӣ пиёда карда шуда истодааст ва мо ин корро дар дигар соҳаҳо низ муваззаф гардида истем ки ин корро пешбарӣ кунем. шумо дар бораи татбиқи рушди зеҳни сунъӣ дар истеҳсолот қайд кардед. воқеан барои Тоҷикистон дар марҳилаи таҳаввули рақамӣ ки қарор дорад, ҷорӣ набудани технологияи зеҳни сунъӣ имкониятҳои рушди босуръатро барои иқтисоди кишвар фароҳам меорад ва имрӯз вазорати шумо, вазорати саноат ва технологияҳои нав яке аз мақомоте аст ки таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунад барои татбиқи рушди зеҳни сунъӣ ва ба наздикии шумо як форуми дар сатҳи хеле баланд доир намудед ки қариб 400 мутахассисону коршиносонро аз 15 кишвари дунё муттаҳид намуд ва дар ҷараёни ин форум ба маблағи $117 миллион созишномаҳо ба имзо расид. лутфан мегуфтед ки аҳамияти ин форум ба экосистемаи миллии рушди зеҳни сунъӣ чӣ гуна таъсир расонд? ва гузарондани AI конференсия ки мо 2025 ки дар ҷумҳурӣ гузарондем, мо ҳам рости гап ба ин дараҷа надонистем ки масалан ширкатҳои калони фаромилӣ мебиёянд ба мисли Google, вице-президенти Google инҷа иштирок дошт, оне ки онҳо амо тиме ки ҳатто премияи Нобелро гирифтагӣ буданд. инчунин яке аз калонтарин ширкатҳои технологияи зеҳни сунъиро додан ин ширкати Tesla, Optimus ҳам вице-президенташ омада буд бо хонумаш. инчунин Scale AI яке аз ширкатҳои калонтарини иштирок доштанд. ширкати калонтарини Mistral AI фаронса дар инҷа иштирок доданд. барости ба он дараҷаи баланд буд ки мо ҳатто шӯхӣ карда гуфтем ки ҳисоб кардем ширкатҳои иштироккунанда тақрибан $8.4 триллион арзиши бозорӣ доранд ва оно Тоҷикистон хеле ба оно мақбул шуд ва асос агар гирем сабаби таваҷҷӯҳи ин ширкатҳо ба он вобаста аст ки Тоҷикистон занҷираи пурраро дорад. 2 сол пеш, соли 23 талаботи датацентрҳои зеҳни сунъӣ ин тақрибан аз оби соф ва хеле муҳим аст. оби ҳатто коркардашуда, масалан маъмулан агар дар давлатҳои араб гирем ба оби баҳрра гирифта коркард мекунанд. лекин он арзиши аслиш хеле баланд мешавад. оби мо оби равон аст. 65% оби Осиёи Миёна дар Тоҷикистон оғоз меёбад ва ин дар ҳақиқат сабаби асосӣ гардидааст ки таваҷҷӯҳ нисбати Тоҷикистон зиёд шавад, ки мо дорои хеле қодирияти зиёди об ҳастем ва об барои хунук кардани ин датацентрро зарур дорад. ва дар ҳолате ки бинед ки мо мегӯем ки мо аз 31 металли нодире ки барои истеҳсолоти чип зарур аст, дар Тоҷикистон 12 аст. тақрибан 30% металлҳои нодире ки барои истеҳсолоти чипҳо зарур ҳастанд. дигар зина занҷираш масалан
ин будани барқи сабз ки мо 98% барқи мо сабз аст ва сеюмаш ин обе ки метавонад дата-центрҳоро хунук кунад. Бозори умумии дата-центрҳо куллан дигар шудааст. Масалан мо дидестем ки фақат талаботи об дар соли 21 хеле қайд кардем барои дата-центрҳо. Тақрибан ҳаҷми оби нӯшокие ки давлати Аврупо Дания истифода мебарад баробари ин аст ё нисфи обе ки дар Британия Кабир истифода бурда мешавад. таваҷҷӯҳ уно ба он вобаста аст ки мо ин қодириятро дорем, об дорем, барқи сабз дорем ва хушбахтона он барномае ки ҷумҳурии Тоҷикистон қабул кард, стратегияи миллии зеҳни сунъӣ ва он преференсияе ки ҳукумат пешкаш карда истодааст, ё мо масалан ҳозир корбарӣ карда истодем як ҷо бо вазорати энергетика ва як маҷмуаи наве пешниҳод карда истодем ки масалан барои ҷалби масалан худи хариди чипҳои GPU ва инчунин созмон додани стансияҳои офтобӣ, барқӣ, ҳама инҳо метавонад ки як барномаи комплексӣ бошанд ва таваҷҷӯҳи ҷаҳонро нисбат ба Тоҷикистон ба рушди соҳаи зеҳни сунъӣ аз ин амбоб боло кунанд. мо ба наздикиам чунин дата-центр маркази додаҳоро дарёро худи ҷаноби олӣ роҳбари давлат расман ба ифтитоҳ додани он иштирок доштанд ва имрӯз савол инҷо мехостем аз шумо пурсон шавем ки оё маркази дата-центри дарё бо тамоми иқтидораш имрӯз фаъолият дорад? Маркази дата-центри сабзе ки бори аввал кард ин ҳамчун як таҷрибаи кӯчак буд. Яъне он тақрибан 200 киловатт барқро талаб дорад. Лекин ҳозир оно барнома доранд ки дар вақти форум як шартнома имзо карданд бо яке аз ширкатҳои бузурги зеҳни сунъии Ҳиндустон, Йота, ва онҳо бояд ки ба фикри ман ки то квартали аввали соли ояндаро бояд як инвестисияи хеле хуб барои хариди чипҳо ва дигар масоили ки вобаста ба дата-центрасоно маблағгузорӣ карда истоданд ва ман иттилоъ дорам ки ин дата-центрроз кор карда истодааст ва хизматрасонию хусусан ба он ширкатҳои ватание ки стартапҳои тоҷикие ки ҳастанд, Zipl ва дигаро хизматрасонӣ кардааст. Пештар ино ҳамин хизматрасонӣ яъне коркарди омӯзишии худро дар Ветнам мегузаронданд, ҳозир дар ватан кардастанд. Инчунин яке аз ширкатҳои ӯзбекистонии картаи миллии онҳо низ дар давоми ин форум шартнома имзо карданд ки ин дата-центрро истифода мебаранд ҳамчун барои коркарди маълумоти худашон. Яъне ин фақат як таҷрибаи хеле кӯчак буд. Ҳозир барнома ҳаст ки ҳукумат масъалаи созмон додани ширкати давлатии миллии зеҳни сунъиро ҳозир дида истодааст ва мо мехоҳем ки дар баъзаи нерӯгоҳҳои обии барқии ҷумҳурӣ як маҷмуаи калони дата-центрҳои сабзро созмон диҳем ва ба он фалсафаи пешра ки чаро ки мо барқ фурӯшем, вақте ки мо шароит дорем ки барқро коркард кунем фурӯшем, ин 5-6 маротиба навзиёдтар мешавад. Яъне ҳама ин ба он равона карда шуда истодааст ки потенсиали гидроэнергетикии мо ва фурӯши барқи мо бо арзиши илова бошад. Фақат ҳамин халос. дар ин самт ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як тадбири бисёр муҳимро ҳам роҳандозӣ намуд. таъсиси аввалин минтақаи зеҳни сунъӣ дар Осиё марказӣ ва тибқи маълумоти шӯрои зеҳни сунъӣ назди вазорати саноат ва технологияҳои нав дар ин марказ мутахассисон, ширкатҳо ва ниҳодҳои давлатӣ барои омӯзиш ва татбиқи зеҳни сунъӣ ҷамъ мешаванд ва асосан истифодаи зеҳни сунъиро дар соҳаҳои калидӣ, энергетика, молия, тандурустӣ, маориф мавриди истифода бояд қарор диҳанд. айни ҳол кадом нақшаҳои муҳим дар ин самт роҳандозӣ мегардад? Бо пайдо шудани чунин технологияе ки бо зеҳни сунъӣ вобастаанд, мо ҳамун хароҷотҳои логистикии худро минималӣ мекунем ё умуман нест мекунем, чунки истифодаи масалан технологияи зеҳни сунъӣ ва хизматрасонӣ кардан ба ширкатҳои бузурги фаромиллӣ барои мо нафт метиҳад. Мо об дорем, потенсиале ки тақрибан 527 миллиард киловатт соат барқ бояд истеҳсол кунем, ҳамаги 6% онро истеҳсол карда истодем. Дар ҳолати истифодаи технологияи зеҳни сунъӣ мо маблағ барои рушди соҳаи гидроэнергетика пайдо мекунем, сармоягузорӣ мешавад ва инчунин ширкатҳои бузурги фаромиллӣ ки агар
дар бозори Тоҷикистон хизматрасонӣ кардашанд. Ин ҳам як обрӯи моро баланд мекунад ва инчунин мардуми мо як соҳиби технологияи нав мегардад. Худи стратегияи зеҳни сунъии Ҷумҳурии Тоҷикистон хеле як нуқтаи уникалӣ дорад. Дар ӯ тибқи ин стратегия мо дар мактабҳо омӯзиши технологияи зеҳни сунъиро оғоз мекардем ва хушбахтона ин оғоз шуд. Мо як барнома бо ЮНИСЕФ имзо кардем ва тибқи ин барнома то 4000 мактаб дар Ҷумҳурии Тоҷикистон фарогир мешаванд ба омӯзиши худашам. Барнома номаш муқаддамот барои зеҳни сунъӣ ном дорад. Яъне ҳозир аллакай таҷрибавӣ рафтааст. 100 мактабда оғоз карда шудааст аз ҷониби шӯрои зеҳни сунъии назди вазорати мо бо Perplexity ва ширкати Epsilon тоҷикистонӣ, як стартапи худамон аст. Perplexity як ширкати хеле бузурги амрикоӣ аст ва инҳо дар ҳамҷоягӣ бо ЮНИСЕФ ва вазорати Маориф мо ҳам ҳамоҳанг будем дар ин кор. Мо тавонистем ки ҳозир ҳамин чиз оғоз шавад. Яъне маслан барои оддӣ агар маъмулан гап занем, дар таҷрибаи собиқаи мо барои омӯзиши технологияи зеҳни сунъӣ ягон маблағҳои бузург зарур надорад. дар кор аз дута забони барномасозӣ ва статистика, омор. мутаассифона омор мо дар курси дуюми донишкада ва донишгоҳҳо мехонем. тибқи ин стратегия аз синфи ҳафтӣ оғоз мешавад. яъне фарзандони мо шумо агар ки оғоз кунанд омӯзишро аз синфи ҳафтӣ, онҳо дар вақте ки ба донишгоҳ ворид мешаванд, онҳо ҳамчун як зинаи хеле бузургро мерасанд, соҳиб мегарданд ва ин ба онҳо шароит метиҳад ки ҳамчун як мутахассиси зеҳни сунъӣ. яъне мо аслан гирем ин барномае ки вобаста ба рушди Маориф ва созмон додани дарсҳое ки муқаддамоти зеҳни сунъиро нишон медиҳанд, инчунин барномасозӣ ва ҳатто худи барномаҳои зеҳни сунъие ки бо забони тоҷикӣ омода карда шуда истодааст. ҳама ин ба мо шароит метиҳад ки мо дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир ва бо касбияти баланд кормандонро пешкаш кунем. худи сарвари давлат таваҷҷӯҳи зиёд доранд нисбат ба зеҳни сунъӣ. мо дида истодем ки ҷавоно ҳам ба ин кор хеле таваҷҷӯҳи хоса карда истоданд ва будани масалан мо худи стартапҳое ки бо зеҳни сунъӣ ҳастанд, он идеяи созмон додани зонаи махсуси Area AI ва дигар зонаҳое ки дар IT парки Душанбе ва дигар, инҳо ҳамаш ба мо шароит метиҳанд ки таҷрибаи ва касбияти кормандонро дар як зинаи нав боло кунем. шумо дар бораи ҳамкорӣ бо ширкати Perplexity AI гуфтед. дар ҷараёни ин форум бо ин ширкат як созишнома оид ба татбиқи браузери зеҳни сунъӣ дар мақомотҳои давлатӣ ба имзо расид ва тибқи маълумот бояд ин браузер то охири сол мавриди истифодабарӣ қарор гирад. дар бораи ин мехостем аз шумо. мо хеле хуб иттилоот дошта будем. дар ҳақиқат ин таҷрибаи аввал аст, чунки онҳо ҳам эълон карданд ки Perplexity хеле ширкати бузург аст. ба фикрам $10 миллиард шараи бозорӣ дорад, арзиши бозорӣ. ва ё вақте ки мо баҳсу мубоҳисо доштем ки аз чӣ оғоз кунем ҳамкориро, қадами аввал чӣ бошад, ба хулоса омадем ки худи барномаҳое ки метавонанд касбияти кормандони вазоратро дигар кунанд, ин хеле зарур аст ва мо ҳозир бо онҳо шартнома ҳам имзо кардем. маблағгузорӣ дар Вашингтон низ мо дар форуми байналмилалӣ имзо кардем фақат барои тайёр кардани шумораи муайяни донишҷӯёни мо ва омӯзиши онҳо дар муддати 1 сол. онҳо $5 миллион ба донишгоҳи миллӣ маблағ ҷудо карданд ки дар онҷа ин барномаро оғоз мекунанд ва бо мо ҳам ин шартнома имзо гардид. тибқи ин шартнома браузери AI браузере ки онҳо пешниҳод карда истоданд, масалан агар маълумотномае ки зарур боша барои корманди вазорат, як процедура дар бизнеси ҷаҳонӣ мегӯянд ки due diligence, яъне омода кардани маълумот оид ба он ширкате ки ба мо муроҷиат карда истодааст. масалан мо аз сабабе ки ин ширкат масалан дар Австралия аст ва мо албатта ки информатсияи пурра нисбати ӯ надорем. браузере ки дар вазорат ҳозир насб мегардад ва омӯзиши кормандони мо рафта истодааст, ҳамун due diligence-ро пурра дар муддати хеле кӯтоҳ мекунад. яъне кадом ширкат ҳаст, аз куҷо ҳаст, шароити молиявии ӯ чӣ хел аст, яъне тамоми барномае ки дар дунё вуҷуд дорад нисбат ба ин ширкат
او جستجو میکند آموزش میکند و به کارمند ما پیشکش میکند یعنی صفت قبول قرار در وزارت از زینه همون خود کارمند عادی تو زینه مثلا وزیر این کلا دیگر میشود و ما میخواهیم که در تجربه خود حاضر این رو یک بار سنجیم و در دیگر وزارت ها این استفاده بریم این به حد مهم است این چنین مثلا ما داریم برنامه اجازت نامدهی لیسنزی ها را که ما اجازت میدیم اون برنامه هم حاضر به مثل که کارمندان اونا گرچند که ما خیلی موظف گردیدیم مثلا ما حاضر امروز تقریبا 96% لیسنزی هایی که خودی وزارت میدهد ما در مدت 6 روز میدهیم این طبق قانونگذاری باید 30 روز این پیشکش شود ما در 6 روز میکنیم و برنامه با استفاده تکنولوژی اطلاعاتی بود لیکن ذهن انسانی باشد عموما فاکتور انسانی رو میگیرد یعنی او میبیند کدام حجت است قدرت شرکت چی است در تمام اینفرماسیون که در دنیا نسبت این شرکت است همه را جستجو میکند و پیشکش میکند که این کار را ما کنیم یا نه خود امی براوزر آیا بعضی وظیفه ها رو در مقامات از بین نمیبرد ممکن که خود این مثلا حاضر ما ریاست اجازت نامدهی ما خیلی کلان است ممکن که این ما قسم زیادشون رو ضرور هم نمیشود چون که این خودش به مثل که حاضر زیپلی برای بانک های تاجیکستان هم پیشنهاد کرده است که مثلا دادن قرضای خرد یا قرضای میانه خود ذهن سونی با کارمند بانک میگوید که شما تید یا نتید یعنی این مسئله هم خودش یک زینه منطقی ما وارد شدیم و من باور دارم که اگر تجربه ما واپس به که ما وزارت صنعت و تکنولوژی نو هستیم اگر تجربه ما خوب باشد ما میتونیم که اینو به حکومت پیشکش کنیم که در دیگر وزارات هم استفاده برن من باور دارم که این خیلی برنامه خوب است تشکر وابسته به امنیتی استفاده بری ذهن سونی سطح وابستگی از واردات برنامه و دستگاه رو چگونه ارزیابی میکنید چون که از واردات دستگاه و برنامه امنیت نیز وابستگی کلان دارد نقشه محلی سازی آن در نظر است دو روز پیش یکی از شرکت های کلانتر این دنیا انویدیا اگر شما دونید انویدیا این یگانه استحصال کننده خودی همون چیپ های مکمل یعنی برنامه و چیپ است در دنیا ارزش بازاری 4.5 تریلیون دلار است رهبر او گفت که ما با چین رقابت کردن نمیتونیم چون که در وادی سیلیکونی که در امریکا هست در اونجا همگی 20,000 نفر کار میکنند در چین وابسته به تکنولوژی ذهنی سونی در چین امروز 1 میلیون آدم زیاد کار میکنند یعنی که رقابت به اون درجه شدید است که آیندهش رو هر کس پیشگفتار کردن نمیتونن من باور دارم که جوانای ما اهالی تاجیکستان برتریت ما چی است که ما تا 70% اهالی ما تا 30 ساله جوانان 30 ساله هستند یعنی اینا پتانسیل دارن توجه دارن ما میدونیم که حاضر در هم اکادمیا و دیگر بانک های علاقیده هم حاضر یک خیلی کارهای خوب رفته ایستادن با جلب جوانان و جوانان توجه زیاد دارن نسبت به این تکنولوژی و با سازمان دادن اینفراستراکچور و وارد شدن چنین شرکت های کلانی که حاضر در فروم آماده بودن به تاجیکستان ما میتونیم که کسبیت ها رو دیگر کنیم چون که مثلا حاضر خودی کسبیت هایی که در دانشگاه و دانشکده های ما تیار میکنن بسیارش با شرایط زمان مطابق نیستن یعنی اونها کهنه من 100% میگویم که مثلا حقوق شناس دیگر ضرور نمیشود یا مثلا بسیار کسبیت ها با مثل محاسب دیگر ضرور نمیشود یا اودیتور در کار نمیشود این فاکولتت ها در ما امروز هستند یعنی برنامه های ما دانشگاه و دانشکده ها رو که در زیر تابع وزارت هستن ما با اونا میگیم که دیگر کنید یعنی ما میگیم که زیادتر تیار کردن کسبیت های نوی که وابسته به زمانی معاصر هستن این رو تیار کنید تاثیر احتمالی ذهن سونی در شغل در ساحه صنعت تاثیرش چگونه است تکنولوژی ذهن سونی این یک دنیای پاراللی نسبت به انسان است یعنی ما هم اینتלקت داریم و این اینتלקتی سونی است یعنی بحث‌های زیاد است که این به کجا آورده میرساند در حقیقت بسیار کسبیت‌ها گم میشن مثلا اگر شما از چت جی پی تی اگر داشته باشید با فکرم داره و چت جی پی تی این مثلا من شخصا اون هم استفاده میبرم
вохӯрии имрӯзаи шуморо ман дурустшику ба ман гуфтугузор мекунад ки шумо вохӯрӣ доред. яъне ёрдамчӣ умуман дар кор намешавад, чунки худи зеҳни сунӣ ёрдамчии шумо мешавад. ё масалан омода кардани ҳисоботҳо, ина иқтисоддоно фақат мекунанд муҳосибо, умуман зарурат намешавад дар муддате ки агар зеҳни сунӣ ҷойгузини онҳо шавад. ва дигару дигар, ё масалан ҳатто духтур ҳам аз сабабе ки ҳозир худи ширкати OpenAI вақте ки муаррифӣ кардан барномаи худро, гуфтанд ки тағйироти куллӣ дар медисина мешавад. яъне масалан ҳозир мо шумо агар як доруи муайянро истифода барем, ин организми шумо ё организми дигар одам фарқият дорад. мо ин қадар миллиардҳо инсонҳо зиндагӣ мекунанд ва ҳар яки онҳо хусусияти хоси худро дорад. бартарияти зеҳни сунӣ анӯ мешавад ки ва персонализатсия мешавад. яъне масалан тайёр кардани доруворӣ фақат барои ҳар як шахсият мешавад ва ҳар як шахсият бо якта базаи муайяни ҳамун датае ки информатсие ки нисбати шумо аст аз кӯдакӣ, ҳамаи он дар унҷо ворид мешавад ва худи зеҳни сунӣ коркард карда ба шумо пешниҳодҳои худ мекунад. ба онҳо гуфтаистанд ки инқилоби хеле бузург дар медисина ҳам мешавад. яъне бисёр корҳо аз касбиятҳо аз байн меравад мутаассифона. лекин ин масъала бори ман дар яке аз пресс-конференсияҳам гуфта будам, ин масъалаи таҳшат нест, чунки вақте ки 1735 вақте ки бори аввал технологияи вобаста ба двигатели худсухт, муҳаррики худсухти двигатели внутреннего сгорания русо мегӯянд, вақте ки вай пайдо шуд, баъд қатораҳо пайдо шуданд, дигар як тиҷорати хеле бузург худи ҳамо аспу корвонҳо дигарҳо буданд. ино вақте ки ин технология ворид шуд, онҳо ҳама ба дод омаданд ки шумо касбияти моро гирифте. лекин дидед ки баъди пайдо шудани муҳаррик масалан пайдо шуд металлургия, пайдо шуд мошинсозӣ ва дигар касбиятҳое ки дар он ҷо ҳам бо ин ресурси инсонӣ зарур дорад. барои ман фикр мекунам аз ин тарсидан дар кор нест. ин як зинаи нави хеле муҳим аст ва мо метавонем ки худи ҳамун комфорте ки мегӯянд, яъне кайфияте ки дар зиндагӣ ҳаст, инсонро бо пуррагӣ ҳис мекунад, чунки ҳамарӯза дар қабати ӯ якта ёрдамчӣ аст ба мисли ҳамун зеҳни суние ки персонал ба ин хизматрасонӣ мекунад. дар рушди технологияи зеҳни сунӣ стартапҳо нақши калидӣ доранд. барои рушди стартап дар Тоҷикистон ба мо хеле муҳим аст ки сармояи венчуриро ҷалб намоем. вале дар Тоҷикистон заминаи қонунгузорие ки заминаи қонунгузории мушаххасе ки тавонад дар ин самт муносибатҳоро танзим кунад вуҷуд надорад. оё ин шароит ба рушди стартапҳо таъсир намерасонад? проблемаи рушди стартапҳо зиёд аст. ин фақат як ҷалби сармоя ё венчурный капитал мегӯянд, ин нест. дигар масъалаҳам ҳастанд. мо ҳозир корбарӣ карда истодем, хусусан агар ки ҳозир ҳамун Area AI ки аввалин минтақаи зеҳни сунӣ дар ҷаҳон мешавад, ба мисли ҳамун фризонае ки маъмулан мегӯянд шавад, ин проблемаҳоро ҳамаша бармебарад. яъне ворид шудани маблағгузорӣ аз берун фақат ба ҳамун шарте мешавад ки он ширкат дар ин ҷо бартарият дошта бошад. яъне масалан як ширкати амрикоиро ба Тоҷикистон даъват кардан, агар бартарият ё преференсия набошад, албатта ки омаданаш зери савол аст. барои ҳамин ман фикр мекунам ки ин масъалаи ҳалшаванда аст ва ҳозир ҳамун тенденсияе ки ҳозир раванде ки ҳозир дида мешавад, ин проблемаҳоро ба зудӣ ҳал мекунанд. оиди бехатарии таҷҳизот дар ҳақиқат таҷҳизотро ки хусусан технологияе ки вобаста ба IT ҳастанд, иттилоотӣ ҳастанд, ино шахсиятҳое ки касбият доранд, яъне ин технологияро онҳо соҳиб ҳастанд, мефаҳманд. барои ҳамин ин ҳама худаш параллел мераванд. яъне ман боварӣ дорам ки ҷавонои мо хеле худи ҳатто IQ-и мардуми мо хеле баланд аст ва дар як муддати кӯтах соҳиби ин кор мешаванд ва омадани ширкатҳои бузург ҳам ин метавонад як хеле энержии хуб барои омӯзиши ин кормандон шавад ва мо албатта вазорати мо ва донишгоҳҳои зертибои мо кӯшиш мекунем ки шумораи кормандони донишҷӯёне ки дар оянда дар соҳаи зеҳни сунӣ ва IT технологияҳо кор мекунанд, инҳоро зиёд кунем. шумо дар бораи нақши ҷавонон дар рушди зеҳни сунӣ қайд кардед.
воқеан ширкати Zipl AI ки дар намояндагии як гурӯҳи ҷавонони лаёқатманди мо таъсис дода шудааст, дар рушди зенисунӣ дар Тоҷикистон сами арзанда дорад ва аз аввалин намунаҳои ташаббуси муваффақи миллӣ дар соҳаи зенисунӣ мебошад. Шумо таҷрибаи ин ширкатро ва нақши онро дар рушди зенисунӣ ва ташаккули экосистемаи зенисунӣ дар кишвар чӣ гуна арзёбӣ мекунед? اون در دوره شورای وقتی که ما میخوندیم پیانیرو بودن، یعنی پیشاهنگو زمان که باری اولین کار رو آغاز میکنن. در حقیقت جوانو با مثل عزیزجان عظیمی و دیگر جوانایی که ما حاضر این فخری ما هست، من شخصا در یک کنفرانس ازبکستان رو آنلاین دیدم، اونا گفتن که تجربه بزرگترین در آسیای میانه در تاجیکستان است در تکنولوژی ذهنی سونی. واسه همین شرکت هایی که شما نامشون گرفته این پتانسیل ذهنی ما است. یا بار دیگه قطع میکنم که پتانسیل ما IQ یعنی قدرت ژنتیکی ما که من حاضر شما را نشان دادم که مثلا الگوریتم چی معنا دارد، از چی آغاز شد. محمد الخوارزمی این حاملت ما است که اساسگذاری تکنولوژی الگوریتم و تکنولوژی اطلاعاتی گردید. این برای ما نشانه آن است که ژنتیک ما هم جوابگو است که این تکنولوژی رو در صاحب کردیم و پیش رفتیم. بهترین. خب محترم شیرعلی کبیر، مشاهده‌ها نشان می‌دهند که دورنمای رشد ذهنی در کشور در مرحله کنونی با نظرداشت تجربه و توصیه‌های بخش تجارتی راه‌اندازی می‌گردد. در اینجا سوالی به میان می‌آید: تا کدام اندازه ضمن تطبیق رشد ذهنی سنی اهمیت اجتماعی آن به نظر گرفته می شود؟ مثلا تطبیق رشد ذهنی سنی در ساحه‌هایی که ثمره‌ناکی اقتصادیشان کمتر است ولی نفع اجتماعیشان بیشتر است. نظر شما چیست؟ این مسئله من هم وقت مسئله مهمی است که هم وقت در جمعیت توجه می شود. من وقتی که لایحه‌ها یا استراتژی‌ها در دنیا وقتی که میخوان که اینو رو پیاده نمایند، البته اون یک общественное слушание میگن، یعنی گفتگو با جمعیت. در حقیقت نسبت به همین ذهنی سونی هم همین هست، یعنی اون مسائل اتیکی، مسائلی که تکنولوژی و دیگر مسائلی که اونو باید آموزش شوند از جانب جمعیت، اونها همه وقت بودن هستن و میمونن. لیکن من بار دیگر قطع مینمایم که این اون کشتی است که ما از اون اگر که وارد نشویم معقب میمونیم. یعنی بالیو هست، شمال هست که اینا میتواند بکشد. و مثالی که گفتم قید کردم که ما آب داریم، پتانسیل بی‌سابقه است، یه چنین بخت سبز داریم. این دو چیز میتواند که با ما شرایط مهیا سازد که ما یک استفاده تکنولوژی پیشرفت جهانی رو در تجربه تاجیکستان وارد سازیم و جوانان و خصوصا پتانسیل جوانانی که پتانسیل و انرژی بزرگ دارند میتونن که در وارد این تکنولوژی شوند و جهشی که برای ما ضرور است تامین نماییم. وقت ضرور است که ما به این رسیم، یعنی ما باید تجربه کنیم و تجربه ما باید نشان میدهد که در کجا ما درست هستیم یا نادرست. لیکن تندنسی اون جهانی همین است که خودی همین یکی از شما ممکن میدونید فروم بین المللی داووس که هست، صاحب ملک همین فروم خیلی یک شخصیت عجیب است، کلاوس شواب، و یک کتاب دارد اگر اون خونید، انقلاب چهارم صنعتی، و قید میکند که انقلاب چهارم این همه از اینواسیا پیدا کردن امو حقیقت، کنکورنسی شدید، رقابت شدید و رسیدن به زینه دیگر. یعنی امروز در حقیقت انقلاب چهارم به اتمام رسیده است. انقلاب پنجمی که واسطه وارد ختم میکنم با تکنولوژی ذهنی سونی است. این کلا مفکوره ما زندگی ما را دیگر میکند. نیاز این و حتی وزیرها در اروپا، در کدام دولت اروپا، آلبانیا با فکرم یک وزیر ذهنی سونی بود. و خانم کار کردن، حتی تمامی خرید و فروش دولت رو همون ذهنی سونی در اونجا اجرا کرده بودن. یعنی این بحثا بودن، حتی بعد یک زینه گفتن که این خانم وزیر ذهنی سونی فرزنددار شدن. اونجا خیلی گپای عجیب هم بود که با معناش که برنامه‌های نو شدن که فقط یک اونه بود در چندین
зинаҳои дигар онҳоро истифода мебаранд. Ин чизест ки мо аз ин наметонем ки дур бошем. масъалаи ахлоқии зени сунӣ ҳамеша дар мавриди таваҷҷӯҳ аст ва хеле ки шумо болотар зикр намудед ки Тоҷикистон равиши хоси худро дорад дар ин самт, яъне мо дар чорчӯбаи стратегияи рушди зени сунӣ то давраи соли 2040 мо аз рӯи равиши худтанзимкунӣ self regulation фаъолият дорем, вале дар дигар кишварҳои Осиёи марказӣ, масалан дар Қазоқистон қонуни соҳавӣ қабул шуд, дар Ӯзбекистон лоиҳаи қонун дар баррасӣ аст, дар Қирғизистон дар доираи кодекси рақамӣ танзим мешавад. Оё дар мо зарурати қабули чунин қонун вуҷуд надорад? худи мафҳуми тамаддун ҳам цивилизация ба лотинӣ ин маънош ограничение мегӯянд русо, яъне маҳдуд кардан аст. яъне ки агар мо ина ҳамашам озод монем, ин дар оқибаташ маълум нест ки чӣ аст. ба он нигоҳ накарда ки ҳозир мо худ танзимкунии зеҳни суниро ҳамчун як қатнома дар Созмони Милал қабул кардем. Ин дар зинаи аввал аст. Вақте ки ин бозор рушд ёфт ва таҷрибаи ҳамсояҳо, таҷрибаи ҷаҳонӣ, албатта дар он ҳолат ин масъала дигаргун бозбинӣ карда мешавад, ман боварӣ дорам, лекин дар созмон додани қонун ва як механизми танзимкунӣ ин хеле муҳим аст ба чунин технология ва ман боварӣ дорам ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ин корро мекунад. ташаккур. Шумо дар бораи қатномаи Созмони Милали Муттаҳид дори ба нақши зени сунӣ дар эҷоди имкониятҳои нав барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ қайд кардед. дар доираи ин қатнома дар Осиёи Марказӣ бояд маркази минтақавии зени сунӣ дар шаҳри Душанбе бояд таъсис дода шавад. Масъалаи таъсиси инфраструктураи ин марказ имрӯз дар кадом сатҳ қарор дорад? Инӯз дар баррасии ҳукумат аст, чунки процедураҳои муайяне ҳастанд ки худи он қатнома ки қабул шудааст бо процедураи бюрократӣ ҳаст ва фикр дар муддати наздиктарин масъала ҳалли худро пайдо мекунад. роҷеъ ба ин як саволи дигар ба миён меояд, яъне ки ҳамкориҳои минтақавӣ дар доираи ин марказ тақозо мекунанд ки манфиатҳо, стандартҳо ҳамоҳанг гарданд, вале дар ҳудуди минтақа шароитҳои мо гуногун ҳастанд. Масалан, дар сурате ки масалан тафовутҳо дар сатҳи дастрасӣ ба интернет, дастрасӣ ба рушди технология, дастрасӣ ба захираҳои масалан ба додаҳо, яъне ки мо тафовутҳо дорем. Оё чунин шароит ба ҳамгироӣ ва ҳамкории муштарак таъсир мерасонад? махсусан вақте ки масъала роҷеъ ба назорати маркази минтақавӣ боз дахл мегирад. ина ба фикрам васеътар ҳам дидан мумкин аст. Масалан, бисёр давлатҳо худам ҳам шароити молӣ доранд ки ин созмон тиянд дата централро, лекин проблема як чиз аст, бори дигар қайд мекунам, бояд об бошад. Масалан, ҳозир дар Аморати Муттаҳидаи Араб онҳо омодагии худро барои созмон додани 1 гигаватт барқ барои технологияи зеҳни сунӣ дида истодан, лекин вақте ки ҳисоб карданд ки обро аз баҳр гирифта то аз намак озод карда бо хунук карда ба ин дата центро додан, арзиши онҳо аз арзиши миёнаи ҷаҳонӣ 2 баробар зиёд мешавад. Дар Осиёи Миёна ҳам ҳаминчунин аст. Масалан, Осиёи Миёна обро 2 ҷумҳурӣ таъмин мекунанд, Тоҷикистон ва Қирғизистон, ва ин об ки бошад, масалан дар Ӯзбекистон созмон додани дата центрҳои бузург аз ҷиҳати иқтисодӣ ин зели савол аст. Яъне мумкин ки онҳо барқшон арзон кунанд, лекин барқ ҳам арзон кунанд, онҳо бояд масъалаи обашонро ҳал кунанд. Яъне саволҳо хеле зиёданд. Мо худи ин қатнома ҳам механизми ба он равона карда шудааст ки мо дар ҳамҷоягӣ вобаста ба самаранокии истифодаи ин ё он экосистема дар кадом давлат ба нафъи тамоми минтақа мо бояд ки корбарӣ кунем. Ину коргузорон яъне ки имрӯз шароити Тоҷикистон фароҳам овардааст ки мо чунин марказ яъне ки дар Тоҷикистон бошад, дар Душанбе. ман шахсан ман ҳамчун вазир, ман ҳамчун масалан иқтисоддон медонам ки самаранокии созмон додани чунин марказҳои дороиҳои дата центрҳои сабз дар минтақа Тоҷикистон аз ҳама болотар аст. дуруст, муҳтарам Шералӣ Кабир, мо ёд дорем ки чанд сол пеш шумо иброз доштед ки ояндаи Тоҷикистон блокчейн аст, вале якбора таваҷҷӯҳи шумо тағйир ёфт, яъне ки ба самти рушди зени сунӣ. Тағйирёбии ин афзалиятҳо сабабаш чи аст? оё блокчейн дигар барои Тоҷикистон тренд нест
ё сабабҳои дигар бошад? Не, маъмулан худи зеҳни сунъӣ ва блокчейн ино якдигарро ино ҷойпӯшӣ пурра мекунанд. Блокчейн технология ҳаст, ки як маркази ягона надорад. Ин аслан инструмент барои системаи молиявӣ аст. Не ки зеҳни сунъӣ ҳам технология аст, ки метавонад барои осон кардани ҳисоботҳои молиявӣ таъсиррасонӣ кунад. яъне ино як тану қисме аз тан ҳастанд, ҳарчун якдигарро ино рӯйпӯш мекунанд. Ино бе якдигар наметавонанд ва ман ҳеҷ вақт аз фикрам барнамегардам, ки блокчейн барои мо зарур нест. Блокчейн беҳад муҳим аст. Блокчейн ин технологияҳое ҳастанд, ки ояндаи тамоми иқтисодиёти дунёро пешгӯӣ мекунанд ва мо албатта бояд ин ду масъаларо аз якдигар дур накунем ва ҳарду инро албатта зери назар дошта бошем ва ино бори дигар қайд мекунам, ки якдигарро рӯпӯш мекунанд. вале дар иқтисоди Тоҷикистон алон қариб ки истифода намешавад. масалан бибинед, худи банкҳо ҳам кор мекунанд, гарчанде ки мустақимон технологияро оно худшон созмон натиҳанд, лекин партнёрои оно ва тамоми системаи молиявии дунё бо блокчейн ҳозир корбарӣ мешавад. биржаҳо, маблағҳо, хеҷфондо, банкҳои инвестисионӣ ва дигар, ки бо ин банкҳои мо корбарӣ мекунанд, ино ҳамаш бо технологияи блокчейн аст. ба фикрам таҷрибаи блокчейн аз мо айни ҳол фақат дар IT парке ки аст ҷо. Не, блокчейн қариб ки дар тамоми ҷо ҳаст. Албатта. худи маънои технологияи блокчейн ин як технологияи иттилоотӣ аст, ки вобаста ба ин ё он раванди бизнес истифода бурда мешавад, мустақиман ё ғайримустақим. ташаккур. Таъмини 5% ҳиссаи зеҳни сунъӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ то соли 2040 ва соҳибихтиёрии технологиву рақамӣ дар кишвар аз ҳадафҳои асосии стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар Тоҷикистон то давраи 2040 мебошад. пешравӣ дар раванди татбиқи ин ҳадафҳоро чӣ гуна баҳо медиҳед? Ман шахсан фикр мекунам, ки фақат бо созмон додани корпораtsияи миллии давлатии зеҳни сунъӣ мо метавонем муаззаф гардем инро. чунки масалан фурӯши барқ, масалан мо қодирияти роғун тақрибан 4 гигаватт ҳаст ва онро мо масалан таъминоти мо пурра мешавад, лекин қисми онро мо бояд ба хориҷи кишвар фурӯшем. ҳозир шартномаҳое ки ҳастанд тақрибан 5 сент фурӯхта мешаванд. агар ки дар технологияи зеҳни сунъӣ ин барқ истифода бурда шавад, ин то 8 маротиба зиёд мешавад. яъне ки вақте ки мо нафи зиёд аз истифодаи барқ барои хусусан технологияи зеҳни сунъӣ худи давлат пайдо мекунад, ин маблағҳои барзиёд равона карда мешаванд барои бо созмон додани генератсияи нав. черо ки ман қайд кардам, мо 5-6% ҳозир истифода бурда истем потенсиали гидроэнергетикӣ. дар ин ҳолат мо проблемаи асосӣ мо чаро намехоҳем ки кунем, чунки маблағ зарур аст. дар ин ҳолат мо худи дарҳои кушод барои ворид шудани инвестициёи бузург барои соҳаи энергетикаи Тоҷикистон пайдо мекунем. алон муайян шудааст ки ҳиссаи зеҳни сунъӣ дар маҷмӯи хеле ночиз аст, мутаассифона. фақат он кори стартапҳо ҳастанд, стартапҳо корбарӣ карда истоданд. масалан Zipl.ai ҳозир он дата центре ки гуфтем дарёи, онам ҳозир фақат 200 киловатт барқро истифода мебаранд. яъне ки мо гап дар сари ҳазорҳо мегаватт барқ гуфта истодем. худи ҳамисle ки роғун, дигар нерӯгоҳҳои обибарқие ки дар оянда бояд созмон дода шавад. то 2040 мо 5%-ро дар маҷмӯи маҳсулоти дохила таъмин метавонем карда? Эйнштейн як гапи хуб мегӯяд, ду роҳ ҳаст барои расидан ба мақсад. якум хеле кӯшиши зиёд кардан, русҳо маъмулан мегӯянд упорство ради достижения цели. дуюмаш мегӯяд, ки мудрость в нужный момент отказаться от этого упорства. мо кӯшиш дорем, бори дигар қайд мекунам, ки агар корпораtsияи давлатии зеҳни сунъӣ ташкил карда шавад, шансҳои бузург дорем, ки ба ин нишондод расем. доир ба ташкили чунин корпораtsия нақшаҳо ҳастанд? нақшаҳо ҳастанд, дар ҳукумат баррасӣ карда шуда истод. мо бори аввал дар минтақаи худ стратегияи миллии рушди зеҳни сунъиро қабул кардем. ин ташаббуси сарвари давлат буд, чунки ҳама вақт оид ба он технологияе ки навтаъсис ҳастанд, муҳтарам ҷанобоӣ хеле таваҷҷӯҳ мекунанд ва дастурҳо ҳам дода буданд. мо дар ҳамҷоягӣ бо агентии инноватсия корбарӣ карда истодем. худи стратегияи зеҳни сунъӣ ин беҳад аз ҷиҳати ҳатто имиҷи давлатамон хеле муҳим аст.
ва мо масалан як мисоли ман мехоҳам барои шумо иброз намоям ки стратегияи зеҳни сунъии миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро Амурати Муттаҳидаи Араб яке аз амуратҳои он Расулхоим ҳамчун як практика аз мо гирифт, яъне таҷрибаи мо бар онҳо хеле таваҷҷӯҳи зиёд овард ва онҳо ҳамин таҷрибаро дар рушди технологияи зеҳни сунъии давлати худ истифода мебаранд. Ин нишонаи он аст ки дар Осиёи Миёна дар ҳақиқат Тоҷикистон дар ин чиз пешсаф аст. кадом чолишҳои асосӣ айни замон рушди зеҳни сунъиро дар Тоҷикистон боз медоранд ва барои бартараф кардани онҳо чӣ бояд кард? ин технологияи нав ҳама вақт маъмулан ин фақат як таҷрибаи Тоҷикистон нест. Дар тамоми дунё вақте ки ҷамъият хусусан ва мардуми салоҳиятнок ин технологияро дарк намекунанд ва пурра намефаҳманд ва онҳо ҳама вақт бо як хислати нодуруст ба ин нигоҳ мекунанд, як нигоҳи махсус доранд, агар маъмулан гӯем. Яъне проблема ин маъмулан дар тамоми дунё ҳаст, ҳамин хеле ҳам мешавад. Яъне зина ба зина ҳам ҷамъият ино дарк мекунад ва ҳам худи он марказҳои қарори қабул ва дар охир мо хоҳем нахоҳем мо ба он чиз мерасем. Пешвои Муаззами миллат нисбат ба ҳукумати электронӣ, технологияҳои навин ва зеҳни сунъӣ таваҷҷӯҳи хоса доранд. Дар тамоми ҷаласаҳо таъкид мекунанд, дастурҳо метиҳанд ва ҳозир ҷаҳиш ҳаст. Ҳозир мо дида истодем ки мо ба ҳамон чиз рафта истодем. Дар роҳе ки нав оғоз шудааст, проблемаҳо ҳастанд, лекин проблемаҳои ҳалшавандаанд. ба андешаи шумо кадом самтҳо ва технологияҳои зеҳни сунъӣ дар 5 то 10 соли оянда барои кишвар афзалият доранд, махсусан дар соҳаи саноат? қариб ки тамоми соҳаи саноатро афзалият ҳаст зеҳни сунъӣ. Масалан дар сохтори кӯҳи мо яке аз проблемаҳои асосие ки мо ҳама вақт таваҷҷӯҳ доштем, ин омода кардани кормандоне ки флотатсия мегӯянд, яъне коркарди истеҳсоли консентратро онҳо пеш мебаранд ва ин ба мисли ошпазест ки масалан мебинад ки кадом намуди реагент бояд ворид созад ва ҳамаш корҳои дастӣ буданд, яъне як мутахассис буд ва аслан онҳо хеле маошҳои бузург мегиранд, хусусан дар ширкатҳои муштарак то $6000 маош мегиранд. зеҳни сунъӣ инро дар як дақиқа ҳал кард. аллакай татбиқ мешавад. албатта ин тамомиш ҳозир технологияе ки ҳозир ворид шудаастанд бо технологияи зеҳни сунъӣ, яъне худи ҳамун флотатсион шике ки хеле муҳим буд барои мо ва набуд, имрӯз зарурат надорад. ва мо гуфта истодем ки ба он донишгоҳу донишкадаҳо ки шумо бисёртар оператори зеҳни сунъӣ омода намоед, чунки вай худаш муайян мекунад, худаш қарор қабул мекунад ва худаш албатта ки он масалан монда намешавад, вай проблемаҳои оилавӣ надорад, проблемаҳои иҷтимоӣ надорад, вай худаш шабонарӯзӣ як фаъолияти мунтазам мекунад. ина масалан дар ман ширкати алюминий масалан ваноҳои электролизие ки масалан қадима буданд, онҳо ҳар як вана аз ҷониби мутахассис идора карда мешуд. ҳозир ваноҳое ки нав ҳастанд дута компютер дорад ва онҷа он як писаре ки бо куртаи сафед дар назди компютерша ӯ идора мекунад. Он нафар ине ки ҳар рӯз нисфи шаб бояд хезад нигоҳ кунад ки уровни электролит, дараҷаи электролит чанд қадар аст, дар кадом сатҳ аст, чӣ кор бояд кунид, дигар. Яъне ин умуман аз байн меравад ва технологияи нав хушбахтона ки ҳамашон ҳам ин ҷури ҳастанд. нақши Тоҷикистонро дар замони муосири технологӣ чӣ гуна мебинед? ба андешаи шумо ба мо барои на танҳо мутобиқ шудан ба таҳввулоти техникӣ, ҳамчунин мавқеи шоистаро дар байни пешоҳангони рақамӣ касб кардан чӣ бояд кард? ман ба шумо пешкаш мекунам ки ин китобро албатта хонед. Як китоб дута олим ҳастанд, дар он Аҷемоглу ва Ҷеймс Робинсон, ино китоб хеле хуб навиштанд ва китоби онҳо вобаста ба он аст ки чаро баъзе давлатҳо рушди бесобиқа доранд ва дигар не, ва таҳлили амиқ кардан. Масалан пешкаш карда истоданд ки ин кори илмии онҳо барои гирифтани ҷоизаи Нобел ҳам пешкаш гардад. онҳо таҳлил карданд ки масалан давлатҳо вобаста ба шароити географии худ, вобаста ба фарҳангу маданияти худ, вобаста ба дин ҳатто, масалан онҳо исбот карданд ки масалан буддизм барои истеҳсолот хеле хуб аст, будани буддистҳо, масалан истеҳсол кардани технологияи иттилоотӣ, худи
масалан холодильник ва дигар чизо, яхдону дигар чизо дар онҷа корҳои вобаста ҳастанд ки масалан мусулмон он қадар нақс намекунад ва мисле ки буддист мекунад. ё масалан иштироки занҳо дар процесси истеҳсолӣ. хонумон дар ҳар давлат нестанд ки дар истеҳсолот, дар давлатҳои мусулмон мутаассифона камтар ҳастанд. яъне будани география чӣ хеле ки ӯзи ман қайд кардам ки дар лави баҳр агар шумо зиндагӣ кунед, истеҳсолот дар лави баҳр бошад, шумо аз ҳисоби логистика минимали $100 фоида мекунед. яъне ки роҳи оҳан нест ва киштӣ меояд, хароҷот кам мешавад. ҷуғрофия, фарҳанг, маданият, дин, оқибати гапи онҳо ба чӣ оварда шудааст ки гуфтаанд ки институтҳо бояд кор кунанд. институтҳо ба маънои донишгоҳ ва донишкадаҳо не, институтҳои давлатӣ. яъне ҳар як кас, ҳар як вазорат, идораи дахлдор, мақомот агар вазифаи худро бо пуррагӣ ва бо самар иҷро кунад, ин ба рақобатпазирии иқтисодиёти ин ё он давлат оварда мерасонанд. ман 100% боварӣ дорам ки роҳе ки ҳозир мо пеш бурда истодем ва хусусан вақте ки дар форуми охирон омадан ширкатҳои фаромилӣ, ин бори аввал буд дар минтақа ки чунин ширкатҳо омада буданд ва роҳбарои аввал, роҳбарои калидии онҳо ишро карданд, онҳо аз ободии ватани мо шумо хеле ба ҳайрат омаданд ва ҳатто онҳо дар минтақаҳо буданд, ҳайрон монданд ки гуфтанд мо боварӣ надоштем ки инҷури аст. яъне мо роҳе ки ҳозир пиёда кардаистем роҳи муайяншудааст ва худи ҳамун як фазои хеле хуби сиёсӣ ва мувозинате ки дар ҷамъияти мо ҳаст, якдигарфаҳмӣ, ваҳдат ва ино ҳамаш ба он оварда мерасонанд ки дар ҳақиқат нисбат ба ватани мо шумо ба Тоҷикистон таваҷҷӯҳ аз ҷониби сармоягузорон зиёд мешавад ва вақте ки онҳо таваҷҷӯҳ зиёд шуд, албатта дар ин ҷо маблағгузорӣ мекунанд. маблағгузорӣ ки кардан, албатта мо ҷои кор мешавад, чӣ хеле ки ман қайд кардам, як соҳаи истеҳсолот 5 соҳаи дигарро пеш бар мекунад. ва як муддати кӯтоҳ мо метавонем ки нишондодҳои бузургро соҳиб гардем. ин аст вақте ки муҳтарам ҷаноб олӣ дастур додан 5 соли саноати кунӯ бо суръатро эълон кардан, ҳеҷ кас бовар надошт ки дар муддати 5 сол иқтисоди саноати ҷумҳурӣ 2 баробар зиёд мешавад. як таваҷҷӯҳи сарвари давлат, масъулияти кормандон, вазоратҳо, ҳукумат ба он оварда расонд ки мо ба ин мақсад расидем. албатта ҳамин роҳро мо бояд давом бидем.